донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ нахустин муассисаи олии касбӣ дар ҷумҳурӣ буда, онро аз рӯзи таъсис то ба имрӯз ҳазорон шаҳрвандони дохиливу хориҷ хатм намуда, ба ҳайси мутахассисони кордону донишманд дар риштаҳои мухталиф кору фаъолият доранд. дар соли таҳсили 2025-2026 довталабон метавонанд аз рӯи 89 ихтисоси равияҳои омӯзгорӣ, забоншиносӣ, ҳуқуқшиносӣ, ба ҳисобгирӣ дар соҳаи маориф ва ғайраҳо дар факултаҳои математика ва информатика, забонҳои романӣ, германӣ, иқтисод ва идора, технология, педагогика, факултети физика, филологияи тоҷик, забони англисӣ ва забонҳои шарқ, химия, забон ва адабиёти рус, биология, география, таърих ва ҳуқуқ ва психология ба таҳсил фаро гирифта шаванд. дар донишгоҳ шароити хуби таҳсил барои донишҷӯён фароҳам аст. китобхона бо фарогирии 400 000 китоб, синфхонаҳои лингафониву анъанавии муҷаҳҳаз бо мизу курсиҳои наву замонавӣ, лабораторияҳои наву муосир, осорхона, толори варзишӣ, хобгоҳ барои писарону духтарон. мо донишҷӯёнро ройгон дар марказҳои ҳунармандии донишгоҳ ба омӯзиши касбҳои дуредгар, кафшергар, кандаккор, пайвастсози чӯбу тахта, катбону, дӯзандаи атласу адрасбофӣ фаро мегирем. донишҷӯёни фаъолу иштирокдорони озмунҳои сатҳи донишгоҳӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз пардохти ҳаққи таҳсил озод гардида ройгон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. инчунин ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, тоҷикон оинаи таърихи миллат, фуруғи субҳи доноии китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман аз 10 то 20 000 сомонӣ бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ мешаванд. дар доираи табодули донишомӯзон донишҷӯёни мо дар давлатҳои Куриё, Чин, Қазоқистон, Россия, Беларусия ва Ҳиндустон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. инчунин 89 ихтисоси донишгоҳи мо дорои аккредитатсияи байналмилалӣ буда, хатмкунандагон бемамоният аз рӯи ин ихтисосҳо дар хориҷи кишвар фаъолият карда метавонанд. соли 2025 дар раддабандии олии шӯрои сифат ва арзёбии таҳсилоти олӣ донишгоҳи мо миёни 422 муассисаи олии 55 кишвари ҷаҳон ҷойи 8-умро соҳиб шуд. марҳамат ба донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. суроға шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдакӣ 121, телефон 992 988 53 51 48.